додгоҳи Москав рӯзи панҷшанбе 19 декабр қарор кард ки гумонбар дар куштори фармондеҳи нирӯҳои ҳимояи зидди ҳамлаҳои кимиёӣ, биологӣ ва ҳастаии Русия генерали рус Игор Кириллов то 7 феврали соли 2025 ба ҳабси пешакӣ гирифта шавад. дар ин бора додгоҳи басмании шаҳри Москав хабар додааст. шаҳрванди Ӯзбекистон Аҳмадҷон Қурбонов бар асоси 3 моддаи кодекси ҷиноии Русия куштор, амали террористӣ, муомилоти ғайриқонунии аслиҳаву лавозимоти ҷангӣ муттаҳам мешавад. додгоҳ бо дархости тафтишот мурофиаро пушти дарҳои баста баргузор кард. қаблан хадамоти амнияти федералии Русия гуфта буд ки Қурбоновро хадамоти вижаи Украина ҷалб карданд. ба гуфтаи кумитаи тафтишот онҳо ваъда доданд ки ба ӯ $100,000 медиҳанд. аз ҳукми додгоҳ маълум шуд ки Қурбонов 2 фарзанди хурдсол дорад. субҳи 17 декабри имсол дар хиёбони Рязанскии Москав дар наздикии манзиле ки фармондеҳи нирӯҳои ҳимоя аз ҳамлаҳои кимиёӣ ва биологии Русия Игор Кириллов зиндагӣ мекард таркиш рух дод. ба гуфтаи муфаттишон маводи тарканда дар як скутери барқӣ ки дар назди даромадгоҳ меистод гузошта шуда буд. дар натиҷаи таркиш Кириллов ва ёрдамчии ӯ кушта шуданд. як рӯз баъд аз ин ҳодиса мақомоти Русия иттилоъ доданд ки дар робита ба куштори генерал як шаҳрванди 29-солаи Ӯзбекистонро дастгир карданд. боздошти зодаи Ӯзбекистон ки ба гуфтаи Москав фармони Украинаро дар бораи аз байн бурдани Кириллов иҷро кардааст, дар миёни муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ дар Русия тарсу ваҳмро ба бор овард. бисёре аз муҳоҷирони ӯзбек шикоят доранд ки полиси Русия онҳоро ҳадафмандона мавриди таъқиб қарор медиҳанд. شخصی علاهیده میتواند بد باشد اما ملت را نمیتوان از روی رفتار یک نفر بها داد. اکنون سنجش‌ها سخت میشوند. حجت‌ها باید 100% درست باشند. به نظر من این یک اغواگری است. در حمله تروریستی در کراکور سیتی تاجیکان را گناهکار دانستند. حالا یک ازبک بازداشت شده است. من در صنعت خوراکواری فعالیت میبرم. با ما بچه‌های ازبک و گرجی و داغستانی‌ها کار میکنند. باز میگویم هر ملت آدمی بد و خوب دارد. به اندیشه من باید با آدمان خوب همنشین بود و از آدمان بد پرهیز کرد. من خودم شاهدی چنین برخورد شدم. پلیس شناسنامه مرا گرفت. من شهروند ازبکستان میباشم. پس آن او شناسنامه شهروندان قرقیزستان را که در پلوی من بودند تفتیش نمود. اما مرا بازداشت کردند و آنها را جواب دادند. дар ин байн вакилони думаи давлатӣ пешниҳод карданд ки барои террористон ҳукми қатл баргардонида шавад. аз ҷумла Константин Затулин дар телеграм-канали худ навиштааст, қотили генерал Кириллов бояд ҷазои қатл бигирад, ҳатто агар сухан дар бораи шаҳрванди давлати дигар меравад. раҳбари Русияи одил Сергей Миронов низ қаблан талаб карда буд ки мораторий ба ҳукми эъдом лағв шавад. вай дар ин бора дарҳол пас аз марги афсари воломақоми рус изҳор дошт. ман бо боварӣ то мегӯям ки бояд ҳукми қатл барои террористони оварон ва фармоишгарони онҳо баргардонда шавад. боздошти зодаи Ӯзбекистон дар робита ба қатли генерали рус дар ҳолест ки моҳи марти имсол баъди ҳамла ба толори консертии Крокус дар Москав ки дар шароити бисёр суолбарангез рух дод, асосан муҳоҷирони тоҷикро гунаҳгор карданд. дар пайи ин шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия зери фишор ва озору азият қарор гирифтанд.